чаро гармию сардӣ дар замин ба амал меояд? Чӣ гуна ин ҳодисаҳои табиӣ ба вуқӯъ мепайванданд? оё ин ба хотири сайёраҳои дигар аст ки монеи расидани гармии офтоб ба замин мегарданд, ё офтоб худ рӯяшро ба дигар тараф моил мекунад? чӣ ҳодисаҳо ба миён меоянд ки дар замин тағйирёбии фаслҳои сол рух медиҳанд? ин барнома фарогирандаи хусусиятҳои ситораи офтоб буда, бо чанд дидгоҳе ба сӯи ин ситораи азим назар менамоем. мешавад ки офтоб набошад. агар фарз кунем ки офтоб вуҷуд надорад, чӣ ҳодиса ба амал меояд? оё офтоб аз мо вобастагӣ дорад ё мо аз офтоб? офтоб ягона ҷирми системаи офтобӣ мебошад ки дар маркази системаи офтобӣ ҷойгир буда ва тамоми ҷирмҳое ки дар атрофи ӯ давр мезананд, яъне ки вобастагии онҳо аз офтоб аст. чунки 99% яъне тақрибан аксарият массаи ин системаро офтоб ташкил медиҳад. массаи ӯ ба ҳисоби миёна тақрибан 2/10 дараҷаи 30 килограмм буда, он маро нишон медиҳад ки пас аз 2 агар мо 30 танол илова намоем ва бо воҳиди килограмм массаи он муайян мегардад. ва нисбат ба замин радиуси он бошад, радиус яъне ки қутри он 109 маротиба калонтар аз замин буда, аз рӯи масса нисбат ба замин 333 000 маротиба калон аст ва асосан аз газҳои гидроген ва гели ташкил ёфта аст. 70% массаи онро гидроген ва 28% гели, боқимонда 2% ки ҳастанд, боқимонда элементҳои дигар ташкил медиҳанд. дар ибтидои асри 20 солҳои 40 аз тарафи олимон радиоафканишоти офтобӣ кашф гардид ки дар аввали ҳамин аср дар соли 1913 астрономи амрикоӣ Ҳенел спектори доғҳои офтобро омӯхта дар офтоб мавҷуд будани майдони магнитиро исбот намуд. инчунин дар нимаи дуюми асри 20 бошад инкишофи гидродинамика ва физикаи плазмавӣ боиси пешравии илми физикаи офтоб шуд. акнун дар асри 21 олимон бо ёрии мушакҳо, расадхонаҳои автоматии моҳвораӣ ва лабораторияҳои кайҳонии халабондор афканишоти ултрабунафш ва рентгении офтобро тадқиқ мекунанд. аз замоне ки телескоп ихтироъ гардид, мушоҳидаҳои офтобӣ характери илмӣ пайдо намуданд. доғҳои офтоб муайян гардиду даври чархзании он дар атрофи меҳвараш маълум шуд. умуман офтоб ягона манбаи нур аст, манбаи энергия аст. вақте ки аз рӯи хатои спектралӣ муайян карданд, аз рӯи хатои спектралӣ хатои бефосила нур меафканд. аз соли 1814 Франкофер аввалин маротиба тавонист ки дар ҳамин хатои спектралӣ хатҳои тираи фурӯбурд мушоҳида кунад ки ва ин хатҳои тира аз он шаҳодат медиҳад ки дар таркиби офтоб ғайр аз гидрогену гелий ва боқимонда элементҳо ба монанди калий, калсий, натрий, манган ва дигар элементҳое ки нисбатан массаи атомии онҳо вазнинтар аст ҷойгир мебошанд ки дар аз рӯи маълумотҳо зиёда аз 80 элементи системаи давраи элементҳои Менделеев дар дохили офтоб кашф гардидааст. ин маънои он надорад ки боқимонда элементҳои химиявӣ вуҷуд надошта бошад, чунки баъзе элементҳое ҳастанд аз ҳисоби ниҳоят кам будани шумораи ҳамун элементҳо, атомии онҳо дар хатои спектралӣ, ҳамун хатои тирае ки ҳастанд, ниҳоят хира намудор мегарданд ва онҳо дида намешавад ва вобаста ба шумораи атомҳои онҳо ва дарозии мавҷи онҳо хатое ки фурӯбурд дар он хатои спектралӣ ба қайд гирифта мешавад. қабатҳое ки мушоҳидаи онҳо имконпазиранд атмосфераи офтоб ном доранд.
қисми асосӣ ва аз ҳама чуқури атмосфераи офтоб ки ғафсияш тақрибан 300 километр аст, фотосфера ном дошта, ҳарорати он аз дарун то берун тақрибан аз 7 то 4-5 ҳазор градус кам мешавад. аз ин сабаб қурси офтоб ба самти канорҳояш сиёҳтар мешаваду ҳудудҳои канорӣ тамоман торик мемонанд. офтоб ғайр аз оне ки сатҳои ядро ва қабати болоӣ дорад, боз атмосфера дорад ки атмосфераи он аз се қабати асосӣ фотосфера, хромосфера ва тоҷи офтобӣ ном дорад. хромосфера яке аз қабатҳои кураи қабате мебошад ки аз ранг иборат, яъне ки қабате ки дар он ранг ҳосил мегардад, ин хромосфера аст ва он дар натиҷаи мушоҳидаҳои телескопӣ ба воситаи филтрҳо ва дар натиҷаи гирифти пурраи офтоб ин ҳодиса ба мушоҳида мерасад ва аз ҳисоби ки он аз қабатҳои 500 километр аз сатҳи офтоб болотар мехобад, аз ин ҷониб зичӣ бениҳоят кам имконият намедиҳад ки аз замин он мушоҳида карда шавад ба пуррагӣ ва он ҳароратҳои баланд, яъне ки нисбатан аз сатҳи он ҳароратҳо баланд шуда рафтан мегиранд ки то ба миллионҳо дараҷа мерасад. Аслан тоҷи офтобӣ ва протуберансҳое ки мушоҳида карда мешавад ба воситаи телескоп, пеш аз оне ки телескоп аз тарафи Галилео Галилей олими англис ихтироъ гардид, дар натиҷаи гирифти офтоб ва гирифти пурра ин ҳодиса, яъне ки тоҷи офтобӣ мушоҳида мегардад ва ҳатто қабати болои атмосфераи офтоб, хромосфераш ҳам мушоҳида мегардад. Инҳо газҳои ҳарораташон баланде мебошанд ки ҳангоми дар натиҷаи дар қаъри офтоб реаксияи термоядрогӣ ба вуҷуд омада ва онҳо дар натиҷа ба боло партофта мешаванд, чунки дар қаъри офтоб ҳарорат зиёда аз 15 миллион градус селсия мерасад. доғҳои офтоб ҳарорати нисбатан пасттар дошта, тақрибан 2000 градус аз сатҳи офтоб ҳарораташ фарқ мекунад ва дар сатҳи офтоб ҳарорат агар ба 6000 градус селсия баробар бошад, дар доғҳои офтоб ҳарорат ба 4000 ва 4500 рафта мерасад ва онҳо аз ҳисоби ҳарорати паст будан майдони магнитии пурзур доранд. майдони магнитии пурзур имконият намедиҳад ки он аз дар атрофи он протуберансҳо ба боло партофта шавад ва ба дуриҳои дур равад. онҳо баръакс ба ҳамун сатҳи офтоб боз бармегарданд ки инҳо протуберансҳо ҳастанд. фотосфера ягона минтақаи офтоб аст ки гидрогени нейтралӣ дорад ва металлҳо бошанд онҷо ионизатсия шудаанд. электронҳои озоди дар натиҷаи ионизатсия ҳосил гашта ба атомҳои нейтралии гидроген пайваст шуда, ионҳои манфии гидрогенро ба вуҷуд меоранд ки онҳо афканишоти назарнамо ва инфрасурхро бисёр фурӯ мебаранд. сабаби тира будани фотосфера ҳамин аст ва ин дар навбати худ боиси нисбатан кам шудани ғафсии фотосфера гардидааст. ситораи офтоб аз маркази роҳи каҳкашон тақрибан 35 000 соли рӯшноӣ дур буда, ин нишондод аз он гувоҳӣ медиҳад ки низоми ситораи офтобӣ дар лабаи галактикаи каҳкашон воқеъ аст. ситораи офтоб дар атрофи роҳи каҳкашон бо суръати 220 ва 240 км сония бо ҳамроҳии ситораҳои ин галактика давр мезанад, ки тақрибан барои як маротиба давр задан дар атрофи галактикаи каҳкашон 250 миллион сол мегузарад. олимон тахмин мезананд ки аз замони пайдоиши сайёраи замин ситораи офтоб ҳудуди 30 маротиба атрофи каҳкашонро давр задааст. илму техника дар пешравии соҳаҳои ҳаёти иқтисодию иҷтимоӣ нақши муассир дорад. ҳама рӯза дар саҳифаҳои расонаҳои хабарӣ шоҳиди навгуниҳое мегардем ки аз кашфиётҳои тоза дар риштаи техникаи инноватсионӣ ва инчунин дар кашфи як ҷисми мунири осмонӣ иттилоъ медиҳад.
асри нав албатта ки асри ҷаҳонишавии илму техника буда дастоварду комёбиҳои илми муосир дар сартосари ҷаҳон ҳамчун як падидаи нав дар саҳифаи таърих сабт мегардад. Бояд тазаккур дод ки дар паёми навбатӣ ба маҷлиси олӣ роҳбари давлат яъне ки солҳои 2020-2040-ро 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ эълон кард. албатта ки тадқиқотҳои яъне кайҳонӣ асбобҳои кайҳонӣ берун аз атмосфера худи хромосфераи офтоб ва тоҷи офтобро дар нурҳои рентгенӣ, ултрабунаш ва инфрасурх мушоҳида мекунанд. расидани рӯшноии офтоб то ба замин ҳудуди 8 дақиқаро дар бар мегирад. ҳарорати гармӣ дар ядрои офтоб ба 15 миллион дараҷа баробар буда, гармии қабати болои он ба 5500 градус мерасад. خب гармие ки офтоб ҳосил мекунад дар асл гармии зиёде ҳосил мекунад, тақрибан 3,8 зарби 10 дараҷаи 26 ватт энергия ҷудо менамояд ки аз ин ҳисоб тақрибан 1000 ватти он ба 1 метри квадратии замин рост мебиёяд. ин муайян кардан мумкин аст ки дар 1 метри квадратӣ ки аз сатҳи офтоб ба замин 1000 ватт дохил шавад, ин барои замин бениҳоят энергияи калон аст, чунки тамоми омилҳое ки дар замин ба амал меояд ҳамаш вобастагӣ дорад ба офтоб, бахусус гармшавии иқлим, сардшавии иқлим ва тамоми омилҳое ки дар рӯи замин ба амал меояд, обхезиҳо дигару ҳамаи он алоқамандӣ дорад ба офтоб. сухан дар бораи хуруҷи офтобӣ меравад. хуруҷи офтобӣ ин нишонаҳои фаъолнокии офтоб буда дар байни доғҳои инкишофёфта, инчунин дар сарҳади қутрҳои майдони магнитии азим ҳосил мешавад. тадқиқотҳо нишон медиҳад ки дар вақти пешрафти минимумҳо ва максимумҳои хуруҷи офтобӣ дар замин ҳодисаҳои табиӣ ба монанди обхезӣ, шамолҳои сахт, боридани зиёди барфу боронҳоро ба амал меорад. қайд кардан ба мавриде аст ки дар ҳолати майдони магнитӣ яъне ки ғалаён омада ба саломатии инсонҳо, умуман инсонҳои лоғар, носолим, яъне ки фишори хун, узвҳои хунгарди дил ва ба бемориҳои системаи асаб яъне ки таъсири манфӣ мерасонад. бояд гуфт ки инсон майдони биологии хурде дорад. дар айёми тӯфони магнитӣ лапиши майдони магнитии замин пурқувват мешавад. вақте ки он пурқувват ки шуд, яъне ки майдони биологии инсонро ба ғалаён ё ин ки ба ларзиш медарорад. аз ин лиҳоз боиси бад шудани саломатии инсон мегардад. оё инсон ва замин дар ҳаҷм баробар аст? ё ин техникаҳое ки ҳаракат мекунанд ба мисли мо аз гӯшт ва пӯст таркиб ёфтаанд? агар ҳар як ашё ва ё ҷисми зиндаи рӯи заминро ба назар гирем ва ё ҳама сайёраву ситораҳоро пеши рӯ орем ва саволе ба миён гузорем ки инҳо то кадом андоза ба мисли ҳаманд ва аз чӣ падид омадаанд, шояд ин савол пардаҳоеро барои мо кушода намояд ки ҳатто дар тасаввури худ онҳоро аз сар нагузарондаем. бале ба яқин ки ин ҳама ашёи олам ба мисли ҳам набуда ва нестанд. ин аст асрори коинот ки дар назари инсон намоён асту вале аз он инсон хабардор нест. нахуст пайдоиши ҳамаи ин ҳастӣ ки ҳар чӣ дар замин асту ва дар осмонҳо қарор доранд аз ду элементи химиявӣ, атом ва молекула ба вуҷуд омаданд ки ҳама дар сурате ва дар шаклҳои гуногун падид гаштанд. ин аст аз аҷоиботи ин олами паҳновар ки ҳар касе ба илми он ворид мешавад, ҷаҳонро аз нигоҳи дигар назар мекунад. аз рӯи ташхисҳое ки олимон то ин ҷониб гузаронданд, аксарияти онҳо ба ин хулоса омаданд ки офтоб аз мо ҳеҷ вобастагие надошта, балки мо сартопо аз офтоб вобастагӣ дорем. бинобар таҳлилҳое ки аз тарафи олимон гузаронида шудааст, агар дар ситораи офтоб доғҳо падид оянд, даври фаъолнокии доғҳои офтоб ба иқлими замин таъсири бевосита мерасонад.
ҳангоми аз сатҳи офтоб партофтани энергияи зиёд ба сӯи замин ҳодисаҳои табиӣ ба монанди тӯфон, гирбод, обхезиҳо, эпидемияҳо ба амал меоянд. фаъолияти офтобӣ инчунин ба биосфераи замин таъсир бахшида боиси баландшавии фишори атмосфера ва рух додани раъду барқ ва пайдоиши шамолҳои сахт, тағйирёбии ҳарорат, рехтани барфу боронҳои зиёд мегардад. офтоб ягона манбаи нур аст ки заминро бо энергия таъмин менамояд ва агар мо мисол гирифта тонем, офтоб замин нисбат ба офтоб дар масофаи муайяне стандарди ҷойгир шудагӣ аст ки ҳарорати босамар ва шароитое ки барои замин мусоид мекунад офтоб, ин ҳамон атмосфераи замин аст ки ҳарорате ки нурҳои ултрабинафши офтоб ба замин дохил шуда ва ҳамон гармӣ дар замин нигоҳ дошта мешавад ба воситаи атмосфераи замин. Атмосфераи замин намегузорад ки ҳамон нурҳое ки ба замин дохил мегарданд ҳамчун инфрасурх шуда, яъне ки соҳаи дигари нури намоён инфрасурх шуда атмосфера гарм нигоҳ дорад ва ҳамин яке аз сабабҳое ки дар замин ҳаёт ҳасту дигар аст. Ин якум аз омил, яъне ки дар масофаи муайян ҷойгир шудан аз офтоб. Дуюм, ин ҳамон атмосфераи замин аст ки ҳамон ҳарорате ки аз офтоб, яъне ки энергияе ки аз офтоб мегирад, муддати тӯлонӣ, яъне ки нигоҳ дошта дар худ метавонад. аз рӯи ташхисҳо маълум гардидааст ки об дар офтоб назар ба рӯи замин зиёдтар аст. молекулаҳои обие ки дар шакли буғ мавҷуданд, асосан дар доғҳои офтобӣ дар қабати танг дар зери ситора ҳосил шуда ҷамъ гаштаанд. радиатсияи офтоб барои ҳар ҷисми зиндае бисёр марговар буда, хушбахтона қабати атмосфераи замин моро аз ин радиатсияҳои кушанда муҳофизат мекунад. вазиши бодҳои офтобӣ дар ҳар як сония бо суръати 450 километр ҳаракат мекунад. энергия дар дохили офтоб ба воситаи синтези атомӣ тавлид мешавад. дар ҳар сония офтоб анқариб 700 миллион тонна моддаҳои худро месӯзонад. тақрибан 1 миллиарду 100 миллион сол пас дурахши офтоб 10% афзоиш меёбад ки ин ба анҷом ёфтани тамоми ҳаёт дар рӯи замин мегардад. вақте ки офтоб ба бузургҷӯсаи сурх мубаддал мегардад, он то сайёраи муштариро дар худ фурӯ мебарад.